Салом, дӯстони азиз, умедворам ки ҳама шумо хуб ҳастен, сиҳату саломат ҳастен. Бо маям Сабрина. Дӯстони азиз, идотон кати табрик мекунам. Худоҷон ҳамаи намозотона, рӯзотона кабул куна, корои хайртона, ҳамаи корои насона кабул кунам. Одамое ки дар Рамазон фақат корои нас кадай, корои хайр. Хайтирони азиз, касоне ки дар Рамазон тоқат накадай, корои у кого соз накадай, например. Хай вой дар ҳолатон. Ина дӯстони азиз, короче, имрӯз ма ба ида мекунам ҳавлои сафеда. Ина иҷода топлёное масло мо харидем. Вообще осонный рецептуш, да? Топлёное масло 800 грамм. Иҷода орд где-то, як ним чини, да? Вот. И як чини коса. як чини коса даже, где-то як ним, да, категорка. Может бо камтар дига добавить мекунем, ки хушрӯ биёя. Так, топлёное маслоро мерезем. Алова пас мекунем аввал. Ина дӯстони азиз, алова пас мекунем, ҳама дамондем, да? И как пасш мекунем. Вот. Ина камтари халиш мекунем, хушруш мекунем, баъд орда добавить мекунем ози. Ҷӯши баъдаш намекунем. Маскара, да, топлёное маслора. Ба тоҷикӣ чӣ кале мешавад? Рӯғани хазар или чӣ кале? Тоҷикистон хазар ҳастаем хеле топлёное масло. Так. И ка добавить мекунем. Оста доводим до однородной массы, дӯстони азиз. Ҳама кам-кам ба урусӣ бо мефаҳмонам. Вот. Чери хаду мефаҳмам? Шумо дариам хали мефаҳмонам, да? Ана. Дӯстони азиз, баъд бо ҳастанд одамое ки мепурсанд, Сабрина ту урусӣ ё ки тоҷик? Одамое ки маро намешносанд, да, например? Не, дӯстони азиз, ма полностью тоҷикам, алҳамдулилло мусулмонам, отам, очам ҳама тоҷикай, ҳама хештаворо. Вообще 1% урус ма нестам. Просто хали шидай ки ма дар Русия таваллуд шудам, дар Русия калон шудам, хай бисёр кати одамои урусо, не бисёр кати одамои урусо, а просто ба урусӣ, да, бисёр гап мезадам. Вот, хай ба тоҷикӣ камтар гап мезадам, да, дар хона. Вот, не ки всё равно ай садик, то мактаба, полностью, то озера, кати урусоем, да, фақат. Вот, барои ҳамин дӯстони азиз, хай урусиро ман хушрӯ медонам, хай тоҷикиро не хушрӯ медонам, я так думаю. Камтар кати акцент гап мезанам, не ки всё равно ма стараться мекунам, да. Вот, меҳнат мекунам. И тоҷикиро фаромӯш накунам, да. Вот. Вот до однородной массы мы довели. Полностью одинаково шуды, да, хушрӯ. Полностью орда такадем дар топлёное масло. Баъд ози алоша камтар баланд мекунем. Там хали алдарашка, да, местем, да, ранги гарсузвори. Камтарак сирхакш мекунем. Камтарак сирхакш мекунем, ҳо. Баъд мемонам дар ҷои хунук. Хай ман ози шабар шидам, хол мекунам. Баъд саҳар как раз сахт мешава, хушрӯ, ҳавлои сахтак мешава. Баъд уже полностью кафш мезанам, сахарную пудру добавить мекунам, ба маззаш мекунам, ҳавлои сафедакш мекунам, баъд бо шумо да нишон медам.